салом, бонувони азиз. имрӯз пораи курта аз матои ламиражро ба шумо нишон медиҳам. агар матои нигиндор гиред, як камбудӣ дорад. Нигинош дар мобайн задагиай поёну барош нигин надорад. барои ҳамин бисёриҳо метарсанд пора кардаанда ё духтаанда. ман шумода нишон медиҳам чӣ хел дуруст пора кардан дар кор. пешаи ҳама лавои материала бурида мегирем, барое ки вақти пора кунида вай кашида меистад. имрӯз куртаи прямой размери 50 пора мекунем. барои ҳамин як бари материал ба ман намешавад. як баршам агар кунем ду тарафаш холӣ мемонад, бе нигин мемонад. барои ҳамин аз ду бари материал аз кушодиш бари куртая гирифтан дар кор. ҳамин хелам пора кунем як бари материал, як бари куртамон камакак бе нигин мемонад. акун мегирем, ман хечен мекунам. аввал бари кушодии материала мемонам. мисол кушодии куртаи ман поёнаш 80 сантиметр аст. 80 не 75 сантиметр аст. ман 5 сантиметр барои духту дарзо мегирам. инам хечен мекунам барое ки бинам ки ай бараш эзор кушодии эзор мебуроя ё не. ана вақте ки 80 чен кардам, дуюм тарафша қат мекунам ва чен мекунем. агар ай 30 сантиметр зиёд боша, мисол 32 33 100% эзор мебурояд. акуд аз ҳамин хушрӯ мемонем материала 80 сантиметри мегирем. мана дар видео маълум аст ки вай тарафи материал нигин надорад. бисёраш нигин 30 сантиметраш қариб нигин надорад. ҳаштод сантиметри хат кашидам. ҳамин материале ки 3 метр аст ду қади рост мекунему ай бараш 80 сантиметр хат мекашем рост, ду қаватай мебурем. ай қавати ки дига ай қаваташ қат мегирем, ай қавати дигариш остин мебурояю эзор. қавате ки остину эзор мебуроя мо як ним мондем. ин ҷое ки 80 сантиметр буридем барои пешак. анами болоиш ки 30 сантиметр гуфтам нигин надора, ман ҳамина мебурорам. баъд оянда дар пешаку пуштак ҳамчун аптачка кор мефармонам. боз як чизи дигар аст ки ҳамин матоҳо равиш доранд. агар а як тарафаш нигоҳ кунӣ сафедча метовад, а як тарафи дигараш нигоҳ кунӣ сиёҳча метовад. шумо худотон чӣ хеле ки мехоҳед ҳамин хел пора мекунед, ай тарафи сафедиш ё сиёҳиш. дарозии куртама мегирам. дарозии куртаи ман 115 аст. ман 120 сантиметр гирифтам. 5 сантиметр барои духт мемонам. ва мебурам. ман мошинаи майдаи хонагӣ дорам. материали ламиража хушрӯ намедӯзад. барои ҳамин бо нигоҳ кунед чӣ хел ман ҳамин куртая дар наворҳои дигар мемонам, чӣ хел куртая бе оверлок духтам. бе оверлок, бе зигзаг. мана дуюм тарафашам мегирем 120 сантиметр ва ҷудо мекунам. материали ламираж намерезад, пат намебурорад. барои ҳамин оверлоку зигзаг доштанашам шарт нест. дуюм тарафашам ҷудо мекунем. аз поёнашам хеле ҷои бе нигинош мемонад. равиши материала чӣ хел фаҳмидан дар кор? метавонед дар қаттон қапе нигоҳ кунед ё ки дастон қатӣ. ман ама тарафи сиёҳиша гирифтам. не ки тарафи сиёҳиш қатӣ дузен, ай болош агар жемпир пӯшен, жемпира тов метиҳад.
ҳами хел ғам метиҳад. акун пешаку пуштака рӯи ҳам рост мекунем, болои ҳам мемонем. хачқе ки шумо мебинед, ман ҳамаи корома дар рӯи замин мекунам, барое ки ба ман бисёр қулай аст. стол ҳаст дорам, неки майда куртаи болошда пора карда намешавад. чор қават шуд. мана дуташ ин пешак ва пуштак. бо як бори дигар равиши материала нигоҳ мекунем ки ҳардуш як хел бошад. бо пешака ин тарафаш қатӣ, пуштака ин тарафаш қатӣ намонед. 10 бор тафтиш кунед. гардан ман 7 мегирам, барое ки баъд духтанда бо калон мешавад. чуқуриша 3 сантиметр мемонаму гирд мекашам. китфи ман 9 аст, ман 11-12 мемонам, барое ки ман ҳама вақт нағз мебинам ки зиёдтӣ бошад. кушодии пуштака мегирем, ман 20 сантиметр мемонам, аз боло ба поёнам 20 сантиметр мемонам, хати рост мекашам. кушодии қафаси синаам мегирем, 25-27 сантиметр мемонам, таги каша гирд мекашем. намедонам бисёри меркоя, ман ба забони русӣ медонам, барои ман бисёр қиин аст ки ба забони тоҷикӣ шумода фаҳмонам. таги каша як бори дигар чен мекунам ки чанд аст. баъд пора мекунам. агар қайчи якбора 4 қавата набурад, шумо метавонед 2 қават буред. аввал 2 қавати болоша, баъд 2 қавати поёнша. анакун пуштака мегирем ҳозирашда ва барои пешак, барои гардан аптачка мебурем, ҳам барои пешак, ҳам барои пуштак. аз зиёдтие ки ҷои бейни гин мондагӣ буд, барои пешак аптачка мегирем ва дар оянда баъд флизелин клей карда мечаспонем. ман якбора намебурам пешака. аввал флизелин клей мекунам, баъд мерка мегираму мебурам. мана мисол ҳозир дарозии виризи ман агар 19 бошад, ман ҳаминҷа 24-25 сантиметр бемонам, зиёдтиша бурида мегирем, барое ки зиёдӣ флизелин клей накунем. аз тарафи дигараш ина барои пешак тайёр шуд. аз тарафи дигараш барои пуштак аптачка мебурем. ман духти ҳамаи куртаро дар 10 дақиқа ҷойгир карда наметавонам, барои ҳамин давомаша дар видеоҳои дигар нишон медиҳам. нигоҳ кунед, лайк монед, подписатсия кунед, комментария нависед. дар ин видео ман фақат пораи пеши курта ва пушти куртаро нишон додам. видеоҳои дигарро интизор бошед, ҳамаша мемонам.